истифодаи васеъи сарчашмаҳои алтернативӣ барқароршавандаи нерӯи барқ пеш аз ҳама нерӯи офтобӣ бахусус дар минтақаҳои деҳот ва кӯҳистон ба дастрасии пурраи аҳолӣ ба нерӯи барқ, баланд гардидани сатҳи зиндагии мардум, ҳифзи муҳити зист, инчунин роҳандозии технологияҳои муосири сабз ва ташкили истеҳсолоти илмталаб мусоидат менамояд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади истифодаи васеъи манбаъҳои алтернативии барқароршавандаи энергия аз ҷумла энергияи офтоб тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. тибқи арзёбии коршиносон, ин тадбирандешиҳои муассир дар ояндаи наздик Тоҷикистонро ба кишвари истеҳсол ва содиркунандаи қувваи барқи аз ҷиҳати экологӣ безарар дар минтақа табдил медиҳад. мавриди тазаккур аст ки яке аз манбаъҳои барқароршавандаи нерӯи барқ энергияи офтобӣ мебошад, ки аз ҷиҳати экологӣ тоза буда дар марҳилаи фаъоли истифода партовҳои зараровар ба вуҷуд намеорад. аҳамияти панелҳои офтобӣ дар низоми энергетикии кишвар ва истифодаи он барои аҳолӣ, ташкилоту муассиса ва корхонаҳо мавзӯи матраҳест, ки барои шарҳу тавзеъи он коршиноси соҳа, омӯзгори Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, номзади илмҳои иқтисодӣ Қутбуддин Муқимовро даъват кардем. саломат бошед. мусаллам аст ки иқлими Тоҷикистон бо мавҷудияти дар умум 300 рӯзи офтобӣ дар як сол барои истифодаи энергияи офтоб ҳамчун сарчашмаи энергияи барқароршаванда хеле муфид мебошад. барои ноил шудан ба ин ҳадафҳо стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 қабул гардидааст, ки амалишавии он имкон медиҳад нерӯи офтоб махсусан дар фасли тобистон самарабахш истифода гардад. омилҳои асосии амалишавии ин ҳадафҳоро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? ташаккури зиёд. албатта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз замони ба даст овардани истиқлолият дар назди худ яке аз ҳадафҳои стратегиро пеша намуданд, ки яъне ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ аст ва ҳамеша ҳукумати кишвар хоса пешвои муъаззами миллат баҳри амалишавии ин ҳадаф тамоми кӯшишу заҳматҳои хишро ба роҳ мемонад. ҷумҳурии Тоҷикистон яъне минтақаи мо дар доираи аз 280 то 330 рӯзи офтобиро дар бар мегирад, ки имконият медиҳад дар баробари аз захираҳои обӣ тавлиди нерӯи барқ, инчунин аз офтоб низ нерӯи барқ мо тавлид намоем ва ба ҳамин васила эҳтиёҷоти мардуми худ ва коргоҳ корхонаҳоро бо барқ таъмин намоем. ва ҳамин ҳам ҳаст, ки солҳои охир ба хотири рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023-2037 ро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия намуданд, қабул гардид ва аз рӯи ин стратегия аллакай зина ба зина амалишавии анамин стратегия рафта истодааст ва барои амалишавию пиёдашавии ҳадафҳои стратегии мамлакат дар ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2022 стратегияи рушди иқтисоди сабз барои солҳои 2023 ва 2037 таҳия ва қабул гардид, ки ҳоло марҳилаҳои аввали татбиқи ин стратегия дар ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст ва яке аз бандҳои асосии анамин стратегияи мазкур ин тавлиди нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза ва ба иқтисоди сабз нигаронда шудааст ва мо шумо медонем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз қисмати истеҳсоли нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза дар ҷаҳон мавқеи хосаро ишғол мекунад ва ҳоло дида истодем, ки зиёда аз 98% истеҳсоли нерӯи барқи мо ба пуррагӣ аз ҳисоби захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва албатта ба хотири дар мавриди яъне дар мавсимҳои зимистонгузаронӣ тамоми мардуми аҳолии кишвар ва инчунин коргоҳу корхонаҳоро таъмин намуданд бо барқи аз лиҳози экологӣ тоза. Инчунин ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаракат мекунад, ки дар баробари анамин тавлиди барқ аз захираҳои обӣ инчунин яъне гузарад ба системаҳои дигар аз қабили яъне барқ аз тавлиди масалаи панелҳои офтобӣ, бодӣ,
بیوسفری، یعنی وریانت های آلترناتیوی گوناگون رو روی کار آوریم و به همین وسیله توانیم استحصال نیروی برقی کشور رو زیاده کنیم و هم برای اهالی مملکت کارگاه و کارخانه و اینچنین برای منطقه نیز پیشنهاد کرده باشیم که البته این هم یک محصولات خوب شده میتواند برای در آینده با صفت صادرات به جمهوری یعنی به خارج کشور و منطقه های به ما نزدیک و به این وسیله درآمد خوبی به دست آوردن و از لحاظ اقتصادی و اجتماعی تامین نمودن جمهوری تاجیکستان است و به همین وسیله علاقه از سال 2023 این جانب تصمیم گرفته شده است که اکنون در جمهوری تاجیکستان در برابر نیروگاه‌های برقی آبی اینچنین تأسیس نیروگاه‌های برقی از پنل‌های آفتابی یعنی آفتابی روی کار آید و با همین وابسته به این مسئله البته هم فرمانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به تصویب رسیده است و در اساس این قرارها این سندهای معیاری حقوقی ساحه علاقه در بعضی از مناطق کشور نمین نصب نمودن پنل های آفتابی و به همین وسیله استحصال نیروی برق روی کار آمده است و فکر میکنم همین زمینه گذاری می شود برای رشد آینده همین شکل استحصال نیروی برق. ولی گفتن یک چیز رو ضرور است که وقتی که شرایط اقلیمی ما وقتی باد و هوای ما طبیعت ما برای ما این چیز رو مهیا کرده است البته باید ما از اون خوب هم استفاده بریم. حالا که ما شما میدونیم که طبیعت برای انسان همه چیز رو مهیا کرده است تنها انسان ها از جانب خود اون رو طرز استفاده برند که هم برای منفعت خود شود و هم برای منفعت آینده نسل های ما و اینچنین نگاه داشت خود طبیعت و این هوای آفتابی که در جمهوری تاجیکستان هست در مورد خوب استفاده بردن در جاهای لازمی استفاده کردن همین پنل های آفتابی من باوری دارم که با اقتدار استحصال نیرویی که عین زمان هست دو چند زیاد کردن نیروی برق رو با ما تولید نیروی برق رو با ما میدهد. حالا که از نگاه کارشناسان ساحه تاکید شده است که هنگامی تا 0.1% مساحت تاجیکستان رو تامین نمودن یا که نصب نمودن همین پنل های آفتابی با ما زیاده از 300 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق تامین میکند که یعنی از شرایط امروزه 10 مرتبه استحصال نیروی برق رو به ما امکانیت میدهد. چرا از این امکانیت ما استفاده نبریم؟ و البته این در برابر آنی که ما دیده شدیم که در شرایط امروز جهان امروز البته مشکلات و معماهای اقلیم و یعنی باد و هوا و همه چیز در جهان شده است. بیهوده هم نیست که پرزیدنت ما حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه پیشوای معظم ملت ما در سرخط اولیت دولت‌های جهان وابسته به معما و مشکلات ساحه اقلیم و آب و اقلیم است که این تشبس‌های حکومتی کشور نیز بی اساس نیست و ان همین مشکلات ساحه اقلیم و آب و هوا البته با ما نیز تاثیر میکند. وقتی که در جهان این گونه مشکلات ها سر زده شده است البته این با طبیعت ما با اقلیم ما نیز تاثیر میکند و در مورد در حالت موسمی زمستان گذرانی البته وقتی که ما بیشتر به این نیرو یعنی به نیروی آفتابی استحصال نیروی برق از پنل های آفتابی بیشتر توجه کنیم من فکر میکنم این از منفعت خالی هم نیست و در برابر این امکانی کم خراجات با خراجات کمترین به دست آوردن نیروی برق است و از جهت دیگر همون گازهای گلخانه‌ای که به اطراف روانه میشوند و محیط و طبیعت ما را غلیظ میکنند از این چیز دوری میشود. یعنی به هر حال فکر میکنم این به منفعت هم دولت هم جامعه هم تمام منطقه خواهد گردید. بله، در مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان سرور دولت محترم امامعلی رحمون مسئله نصب پنل های آفتابی در خانه های استقامتی و هماهنگ کردن این نظام با مقامات دولتی رو دستور دادند و همزمان دستور ایلاوگی هم کرده شد که در میان اهالی بیشتر
тарғиботу ташвиқот ҷиҳати оқилона ва сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ таъкид гардид. дар ин масъала шумо чӣ андеша доред? албатта ин иқдоми саривақтӣ аст. ҳоло бинед ки акнун вақте ки дар минтақа ҳатто чӣ ки дар боло ҳам қайд кардем дар сафи пеш қарор доштан дар қисмати истифодаи нерӯи барқ аз лиҳози офтоб, яъне аз панелҳои офтобӣ дар ҷумҳурӣ ба мо наздик, яъне ҷумҳурии мардуми чин аст. мардуми мо низ акнун ба ин сифат рӯз ба рӯз ба ин масъала гузашта истодаанд ва истифодаи он аз лиҳози бехатарӣ, аз лиҳози қонунҳои дохилӣ, аз лиҳози мутахассисони соҳае ки барои насби ин таҷҳизотҳо карда мешавад, албатта ин андеша ва ин иқдоми саривақтӣ аст ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат барои мардуми мо андешида шудааст. ман фикр мекунам ки президенти мамлакати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аслан барои мардум ҳамеша як андешаи хубе, як пешниҳодҳои хубе мекунад ки барои зисту зиндагӣ ва шароити мардум рӯз ба рӯз беҳбудӣ бошад. ва бибинед ҳамин пешниҳоди пешвои муаззами миллат, яъне ҳамин қароре ки дар ҷаласаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди амал қарор гирифт, ин ҳам боз ба хотири чи аст? Ба хотири беҳдошти зиндагии мардуми аҳолӣ аст. ҳоло беҳуда ҳам нест ки пешвои муаззами миллат дар паёми худ низ қайд карданд ки мардуми Тоҷикистон, мардуми мо низ яъне онҳо низ метавонанд ва не ки метавонанд, балки бояд зиндагии шоиста дошта бошанд. яъне мо низ дар баробари дигар миллатҳо, дигар мардум бояд зиндагии хубе дошта бошем. ва бибинед пайваста ҳукумати кишвар, хоса пешвои муаззами миллат як масъалае рӯи кор меояд ки мушкилоти мардума аз байн барад. албатта ғамхӯрӣ ба худи сокинон аст ва дар ҳамин мавсим, хоса дар мавсими зимистонгузаронӣ дар ҷаласаи ҳукумат ин масъала рӯи кор омада худ гувоҳи он аст ки бевосита пешвои муаззами миллат ғамхӯри мардум аст ва дар ҳама масъала кӯшиш мекунанд ки мушкилоти мардума саривақтӣ бартараф кунанд. ва албатта аз ҷониби аҳолӣ зина ба зина истифода шудани ин панелҳои офтобӣ аз як тараф мушкилоти бартараф кардани барқро агар диҳад, аз тарафи дигар албатта ин ба хароҷоти, яъне камхароҷот будани даромади хонавода низ таъсир мекунад. чунки мо медонем ки агар тибқи ҳамон маълумотҳои коршиносони соҳа вақте ки панелҳои офтобӣ харидарӣ шуда тавассути мутахассисони соҳа албатта насб карда мешаванд, онҳо хароҷоти худро дар муддати аз 3 то 4 сол мебароранд. яъне имконияте медиҳад ки хонавода як даромади худро хуб истифода карда ба ин васила хариди ин гуна панелҳоро бартараф намояд. ва аз ҷониби дигар пайваста доимо аз ба пуррагӣ истифода бурдани ҳамин нерӯи барқ имконият медиҳад. яъне акнун мушкилоти ин соҳа зина ба зина фикр мекунам бартараф мешавад, вале қонунгузорӣ бояд татбиқ карда шавад, тартиби насби онҳо дар ҷойҳои лозима бояд насб карда шавад, чоро ки аз ҳолатҳои сӯхтору аз ҳолатҳои бехатарӣ албатта таъмин карда шавад. агар аз як ҷониб фикр мекунем ба тавлиди нерӯи барқ дар хонаводаҳо яъне таъмин кардад, аз тарафи дигар ин панелҳои офтобӣ имконияти боз зебогии ҳамон муҳита дода метавонанд, яъне боз ба ҳамон табиату ба ҳамон муҳит як зебогии дигар метиҳанд. ё ин ки ба таври дигар ба ҷои ҳамон бомпӯшҳо, ба таври дигар мегӯям, ба ҷои онҳо истифода бурда мешаванд. яъне кӯшиш кунем бояд аҳолӣ ҳамин чиза хубам дарк кунанд ки мо аз ҳамин гуна панелҳои офтобӣ истифода барем ки онҳо аз сифатан хубам бошанд. ба ин чизам аҳамият додан дар кор, чаро ки метавонад дар дигар ҳолат ягон зарари дигаре ба хонавода расонда бошад. барои ҳамин фикр мекунам ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин қисмат анамун зина ба зина амали шавиву истифодашавӣ дар хонаводаҳоро ба ҳамин хотир
амалӣ мекунад ва қонунгузориро чунин татбиқ карда истодааст ки яъне мо кӯшиш намоем маҳсулотеро насб кунем, яъне молеро насб кунем ки барои муддати тӯлонӣ барои хонавода истифода бурда шавад ва безарару бе ягон мушкилоти ҷиддӣ бошад. Ва аз тарафи дигар албатта боз мутахассис ҳам лозим аст, чаро ки мутахассисони ин соҳа ин гуна маҳсулотро метавонанд ё ки ин гуна молро метавонанд насб кунанд. ҷои махсусе албатта барои ин лозим аст, чаро ки нури офтоб хуб дар он расидагӣ дошта бошад ва вай тавлиди нерӯи барқи хуба таъмин кунад, чаро ки мо аз рӯзона вақте ки ин панелҳои офтобӣ аз энергия нерӯ мегиранд, ҳатто шабонарӯзӣ ин хонавода ё ки ин ташкилот аст, корхона аст, касе ки насб кунад ӯро таъмин кунанд бо барқ. ва ба ҳамин восита бояд аз мутахассис хуб истифода барем ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон фикр мекунам донишгоҳҳо аст, коллеҷҳои махсусе аст ки метавонем зина ба зина барои тайёр намудани мутахассисоне ки бевосита ба ҳамин масъала сару кор доранд фикр мекунам бояд корро ҷиддӣ барем ва боварӣ дорам ки ин пешниҳоди пешвои маъззаи миллат қобили қабули тамоми мардуми кишвар аст ва мо аз ин чиз хурсандам ҳастем ва истиқболам мекунем. бале, воқеан ҳам таҷрибаи истифодаи панелҳои офтобӣ дар Тоҷикистон тӯли солҳои охир бар аъло собит кард ки ин низоми муосир барои амалишавии ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар самти расидан ба истиқлолияти энергетикӣ мусоидати фаъол менамояд ва умуман истифодаи панелҳои офтобӣ манфиати хуби ҳам иқтисодӣ дорад ва ҳам аз ҷиҳати безарар барои табиат муфид аст. дар мавриди умуман сарфаву сариштакорӣ ва фарҳанги истифодаи нерӯи барқ чӣ андеша доред? Аслан ҳама ин ҳадафҳо ва ҳама он барномаҳои давлатӣ ки аз ҷониби ҳукумат роҳандозӣ мегарданд, аслан ҳамаи онҳо барои манфиати кулли аъзоёни ҷомеаи мо аст, барои рушди иқтисодии миллии мо аст. ва бибинед ки вақте ки мо ба ҳадафи яъне истиқлолияти энергетикӣ расиданмон, бинед ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз ин мо ҳадафи дигар яъне саноатикунонӣ бо сурати иқтисоди кишварро рӯи кор овардааст ки ин манша мегирад аз ҳамин ҳадафи таъмини амнияти расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва дар ҳамин ҷа аллакай чӣ хеле шумо қайд кардед, фарҳанги истифодаи нерӯи барқ бояд хуб аз ҷониби аҳолии коргоҳу корхона ва маҷмӯан аз ҷумъаи мо хуб истифода шавад, чаро ки мо мехоҳем ки саноати рушдкунанда дошта бошем, мо мехоҳем ки коргоҳу корхонаҳои зиёде дошта бошем. Бояд андеша кунем ки чӣ гуна нерӯи барқро истифода барем, то ин ки ин коргоҳу корхонаҳои мо дар тӯли сол фаъолият кунанд. ҳоло мо медонем ки ва ба ҳама гуна маълум аст ки албатта ин коргоҳу корхонаҳои мо бебарқ мушкилот мекашанд, яъне фаъолияти худро бебарқ наметавонанд пеш бурданд. ва ан ҳамин ҷа аллакай суоле пайдо мешавад ки мо кӯшиш намоем ки сарфаву сариштакориро дар қисмати нерӯи барқ хуб андешида бошем, то ин ки коргоҳу корхонаи мо, то ин ки ҳамон ҳадафи стратегӣ ки мамлакат дар назди худ гузоштааш, яъне ҳадафи саноатикунонии бо сурати кишвар ҳарчи тезтару ҳарчи беҳтар рӯи кор ояд, зиёд шавад. ҳамарӯза мо ҳам дида истодем ки дар дилхо минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон коргоҳу корхонаҳои хубе рӯи кор омада истодаанд ва чандин нафаре дар он ҷа ба фаъолияти корӣ машғул мешавад ки ин албатта аҳолӣ бо кор таъмин мешавад ки ба даромади аҳолии хонавода албатта таъсири хубе ҳам мерасонад ва акнун аҳолии коргоҳу корхонаҳоро зарур аст ки дар қисмати истифодаи нерӯи барқ сарфакор бошанд. ҳоло ба хотири ин технологияҳои замони муосирам рӯи кор омадаанд ки ҳамон сарфаи барқро, яъне ҳамон истифодаи худи барқро назорат мекунанд. ҳатто
тавассути роҳҳои гуногуне бинед масалан ҳам лампаҳои каммасрафе ки имрӯз ҳаст, албатта таҷҳизоти каммасрафи барқӣ, яъне ҳама ин технология ба хотири чи аст? Ба хотири сарфаву саришта. Аз як тараф агар аҳолӣ, мардум, коргоҳ, корхона аз онҳо истифода барад, аз тарафи дигар ба манфиати худи онҳо ҳаст. Чаро ки вақте барқ кам истифода бурд, албатта маблағи каме пардохт мекунад, вале беҳудаву баҳуда масалан истифода бурдан дар ҳар куҷо, дар рӯзҳои равшанӣ ё дар ҷое ки он лозимам нест, албатта аз ин худдорӣ бояд кунем. Ва дар ин ҷа ҳам ба манфиати хонавода, ҳам ба манфиати коргоҳ, корхона ва ҳам ба манфиати давлат аст. Чаро ки имрӯзҳо дида истодаем ки не ин ки дар мо, дар тамоми дунё ин мушкилотҳо ҳастанд. Албатта яъне мушкилоти барқ, мушкилоти соҳаи энергетика дар дунё ҳаст, вале акнун мо ба хотири истифодаи ҳамаҷонибаи он, ба хотире ки дастрасӣ дошта бошад тамоми мардуми кишвар, саркарда аз ноҳияҳо, шаҳрҳо, деҳотҷойҳо, мо сараввал андеша фикри ҳамин сарфаву сариштакории ин маҳсулот кунем. Чаро ки ҳам ту об барқ барои мо наметиҳад, барои вай албатта мутахассис аст, барои вай технология аст, барои вай сохтани кадом як агрегату дигар аст. Бинед ҳама инҳо аз мо талаб мекунанд ки мо ин нерӯи равшанӣ, ин барқе ки фикр мекунам барои манфиати кулли аъзои ҷомеа аст, хубам истифода бурда тавонем. Саривақтӣ хизматрасоние ки барои мо анҷом доданд, пардохти онро саривақт анҷом диҳем. Ин фикр кунед, бояд ҳар нафаре ки дар ҷомеаи мо имрӯз зиндагӣ мекунад дарк кунад ки бепардохти маблағи саривақтии ҳамин барқ ин соҳа хароҷотро талаб мекунад ва барои хароҷот албатта маблағи лозим аст ва мардум бояд дарк кунад, ҳаминро дарк кунад ки ҳар гоҳе ки барқро истифода бурд, якумаш ки дар ҷои дуруст истифода барад ва ҳар гоҳе ки истифода кард, пардохти онро саривақтӣ анҷом диҳад, то ин ки муаммоу мушкилоти соҳа рӯз ба рӯз бартараф карда шавад ва мо ба ҳамон ҳадафи олии мамлакат, ба истиқлолияти энергетикӣ ҳарчи тезтару беҳтар расем. ҳатто пешвои муъаззами миллат дар баромади хеш дар паёмашон низ қайд карданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш намуда истодааст ки то соли 2027 ба пуррагӣ ба ин ҳадаф расидагӣ кунад ва ба хотири ин суханҳои пешвои муъаззами миллат мо ҳама гуна шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ҳаминро дарк кунем ки дар мавриди истифодаи нерӯи барқ, дар мавриди истифодаи анамин нерӯе ки аз лиҳози экологӣ тоза аст, саривақт пардохтҳои онро анҷом диҳем. васеъ намудани миқёси насби панелҳои офтобӣ дар иншооти таъиноти иҷтимоиву иқтисодӣ, бахусус дар деҳот ва роҳандозии технологияҳои офтобӣ дар шабакаҳои гармидиҳӣ низ муҳим мебошад. бинандагони гиромӣ, доир ба мавзӯи аҳамияти панелҳои офтобӣ дар низоми энергетикии кишвар ва истифодаи самарабахши он аз ҷониби аҳолӣ, ташкилоту муассиса ва корхонаҳои истеҳсолӣ суҳбате оростем бо коршиноси соҳа, номзади илмҳои иқтисодӣ, омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Қутбиддин Муқимов. барои ибрози андешаҳои ҷолиб ба шумо изҳори ташаккур мегӯем. То суҳбатҳои оянда шоду сарбаланд бимонед.